Hello. ما بسیاری بد پرتافتم در قوره ایسوها کیخ بر وقت ایما انتظار باشن استعفارا عرالک کپوچینا کاتیجینا ما بلندش کم کس فورش بیا چینا غضب ما جمع کدم ما ای همیجا تو چینا گیرن خیرنش ما شکستم لینگی پیچینا اول депрессия, بعد агрессия, регенерация به мотивация, мутация, иллюминация и реакция, بعد устеки, каден акция барой на плаву мондам бояд рута комиссия репой мореб набыдай жалоботон қабул асос бояд каламе ҷимбидай тасдиқ кадиш old school агар така ба хоҳишои доварои мо бугӯйда шумо бой метаа то ака 40 ҳафта гуфт ма хидм тарки цирки сол кадым ай ҳайси доварӣ ма доварӣ рафта бидым уҷа маймунбозӣ так что я хелет ба хубӣ биҷиқ 21 так ёли соз намешноси тағои маньяк ай мадаре бояд чизе бимона ё доварӣ ғайри лирикоми да батло каданым доварӣ ма даи соҳат то ҳол яке ай нақшои асоси соҳае ки чизе ёдым надод ғайри нобоварӣ ай мадаре бояд чизе бимона ё доварӣ ғайри лирикоми да батло каданым доварӣ ма даи соҳат то ҳол яке ай нақшои асоси соҳае ки чизе ёдым надод ғайри нобоварӣ яхе мани манат ними мани вас также на мани тянет как магнит МС батлери лирики далад на забей вид вес рэпи тоҷик зависитай а я еврей рэпи тоҷик шоу бизнеса дайрока да кысухда мода рэпи современи дранги макасини сырх матали мардавы лалша каден издеваться пацан сказал пацан отказался да рэпи тоҷик магам зада не ҳайрат задатон да гуфтортон рафтортон бадамалтон ба аналтон фикр мекунен бадамал гадогии асри 21 да ютуб канал мадалихмана партоти ба ҳафтум паҳлӯи гап байни модаки ки ай ҳоли нишон метия вақт фарқи мавти да чия қариб да ҳичи майли масум гуфта мемирм ина ты подписчик ма разрушитель мифотон головной болтон дарана солтон мебровардаги ай ролтон ҳар чизе бо ман ка дӯст ка душмани ман аз ман дур буд ҳақ ба қалами шоир буд ки гапошам зур ай мадаре бояд чизе бимона ё доварӣ ғайри лирикоми да батло каданым доварӣ ма даи соҳат то ҳол яке ай нақшои асоси соҳае ки чизе ёдым надод ғайри нобоварӣ ай мадаре бояд чизе бимона ё доварӣ ғайри лирикоми да батло каданым доварӣ ма даи соҳат то ҳол яке ай нақшои асоси соҳае ки чизе ёдым надод ғайри нобоварӣ я нақлай дар синфи 5-6 ҳамаи мо уш мушнидагием шаб як шоҳ будай дар давраи қадим хов мебина ки ҳамаи дандонош мерезаву я дандонаш мемонад баъд ситорашиноса мега ки тадбири хови ма чия ситорашиноси якум мега ки ҳамаи хеш таваррут мемураву то қад ту зинда мемонӣ ӯ ситорашиноса мекушанд баъд дуюм ситорашиноса мепурсанд мега тадбири хови ма чия ӯ ситорашиноси дуюм мега ки шоҳам ту ай ҳама хеш таваррута дирозтар умр мебинӣ барои ҳамин ма сум гуфтам мурдиму я хело подписчик мухлиси муҳтарам ту ҳамун шоҳи беақлӣ